салом дӯстон, агар Лигаи Чемпионҳо гӯянд дар баробари ин гап бояд ҳатман номи Роналду ба забон оварда шавад. Ба ин футболбози португалӣ муҳим нест дар куҷо ва кай, фақат ҳамин ки Лигаи Чемпионҳо номи мусобиқа бошад. Айни замон Криш дар Лигаи Чемпионҳои кишварҳои арабӣ дастаи Ал-Насрро аз паси худ кашида то финал бурд. Дар бозии даври нимниҳоии Лигаи Чемпионҳои мамолики араб ӯ ягона голро ба ҳадаф расонда пирӯзии дастаи худро таъмин намуд. Имрӯз мо бо ин хабари хуш барои мухлисони Роналдо оғоз мекунем ва охирин хабарҳо пешниҳоди шумо мешавад. лайки қиматбоҳои худро гузошта то охир моро ҳамроҳӣ кунед. Дӯстон, топ-5 чемпионатҳои аврупоӣ ба наздикӣ бармегардад ва шумо метавонед ҳамаи он рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дастаи Манчестер Юнайтед айни замон дар талоши он аст ки якбора ду вазифаро иҷро кунад. Нақшаи онҳо чунин аст: манкуниянҳо бояд Харри Магуайрро ба дастаи Вест Хэм бидиҳанд ва ба ҷои ӯ Бенҷамин Паварро аз дастаи Бавария бихаранд. Дигарон шояд чунин Магуайрро бепул дар қутии тӯҳфаҳо баста ба ягон клуби дигар бидиҳанд, аммо МЮ мехоҳад аз Вест Хэм барои ин футболбоз 3 миллион евро бигирад. Лондониҳо ҳам ҳавасманд ҳастанд ки Магуайрро ба сафи худ ҷалб кунанд. Романо хабар медиҳад ки Вест Хэм дархости худро ба МЮ барои трансфери ин бозингар равон кардааст ва ҷонибҳо аллакай ба мувофиқа расиданд. МЮ мехоҳад хатти дифоъро боз қавитар гардонад. Бенҷамин Павар акнун номзади асосӣ барои манкуниянҳо шудааст. ӯ ҳам дар мавқеи Магуайр, яъне хатти дифоъи марказ бозӣ мекунад ва ҳам дар канори рост. Барои Тенхак ӯ дар ду мавқеъ метавонад интихоби якум шавад. Шартномаи ӯ як соли дигар муҳлат дорад, яъне метавон ӯро бо нархи 25-30 миллион евро гирифт. Биамин ҳам Магуайр бозингари ҳайати асосӣ нест. Худи Павар мехоҳад ба даста ва чемпионатҳои дигар равад. Аммо мағзи масъала ин аст ки сармураббии мюнхениҳо Томас Тухел ва роҳбарияти тим муқобили фурӯхтани Павар ҳастанд. ӯ ба Тухел лозим аст. Пас аз он ки дар гузариши Кайл Уокер ба Бавария мушкилиҳо пеш омаданд, амали гардондани трансфери мазкур бисёр кори бозам мушкилтар шуд. МЮ ғайр аз Павар боз ба Эдмонд Тапсоба ва Жан-Клер Тодибо таваҷҷӯҳ дорад. Дастаи Манчестер Сити мехоҳад нимҳиматгари бразилии клуби Вест Хэм Лукас Пакетаро ба сафи худ ҷалб кунад. Фабрицио Романо хабар медиҳад ки манчестериҳо ба Вест Хэм дархости шифоӣ равон кардаанд. Гап сари 70 миллион евро меравад. Аммо манчестериҳо бояд пули калонтарро пешниҳод мекарданд. Чунин андешаро намояндаҳои Вест Хэм баён карданд. Ба пиндошти онҳо ин пуле ки Сити ба лондониҳо гуфтааст хеле кам мебошад. Онҳо аз 100 миллион бештар мехоҳанд. ин Вест Хэм ҳам иштиҳои хеле баланд доштааст. Якумин пули хеле калон мебошад, қиматтарин пакет дар ҷаҳон. Дуввумин футболбози ба Манчестер Сити чӣ лозим аст? Ба ин суол кӣ ҷавоб гардонида метавонад? Аммо пас аз он ки соли гузашта шаҳриҳо бо нархи гарон Калвин Филлипсро гирифта ӯро истифода набурданд, шояд ҳеҷ кас ба ин савол ҷавобро ҷустуҷӯ накунад. Бигзор бошад, шояд лозим шавад. Дар баъзе трансферҳои Сити чунин принсип дида мешавад. Дастаи Ал-Ҳилол акнун ба ҷавонон ҳам дастдарозӣ мекунад. Арабҳо мехоҳанд Жоао Феликсро ба сафи худ ҷалб кунанд. Бозингари ҷавони португалӣ метавонад карьераи аврупоии худро як паҳлӯ монад, аммо Атлетико Мадрид сади бузург дар роҳи гузариши Жоао ба Арабистон мебошад. Дастаи кишвари Испания пешниҳоди Ал-Ҳилолро рад кард. Тибқи хабарҳо аз сарчашмаҳои боваринок дастаи арабӣ ба мадридиҳо пешниҳод кардааст ки Феликсро ба муддати 1 сол ба онҳо ба аренда бидиҳанд. Мақсади асосии мадридиҳо аз рад кардани ин пешниҳод дар он нест ки онҳо мехоҳанд ин футболбозро нек бинанд ва ӯ дар футболи Аврупо ҷои худро ёбад. Гап сари он аст ки мадридиҳо мехоҳанд барои ин футболбоз пули калон кор кунанд. Ал-Ҳилол шояд баъди ин пешниҳоди хариди пурраи ин футболбозро кунад. Худи Феликс орзуи бозӣ кардан дар Барселонаро дорад. Барса ҳам айни замон имконияти молиявии хариди пурраи Феликсро надорад. онҳо ҳам вариантҳои арендаи яксолаи Феликсро дида истоданд. Дар чунин сину сол рафтан ба биёбон нокомии бузургтар аз Азару Каутино хоҳад буд. Дар Лигаи Чемпионҳои арабӣ рақиби дастаи Роналдо дар бозии даври нимниҳои Ал-Шорта буд. Голи ягонаи ин рақобат ки дастаи Ал-Насрро ба финали Лигаи Чемпионҳо баровард дар қисми дуввуми дидор зада шуд. Ин голро Криштиано аз пеналти ба сама расонд. Роналдо дар бозиҳои қаблии мусобиқа ҳам яке аз беҳтаринҳо дар майдон буд ва пайваста ба задани гол мушарраф мешуд. Футболбози португалӣ вазифаи худро дар сатҳи баланд иҷро карда истодааст. Ҳамин голе ки ӯ ба сама расонд барои ӯ голи чорум паёпай мебошад. Қабл аз ин ӯ ба
ба дарвозаи дастаи Раҷа Замалек ва Монастир гол зад. Баъди як ҳафта ба дарвозаи гурӯҳи Алқоида бояд гол занад. Худи Криштиану дар ин маврид чунин гуфт: акнун навбати финал аст, бозии беҳтарини даставӣ. Алоҳида миннатдориамро ба кулли мухлисонамон ки ҳамеша ва дар ҳамаи ҳолат моро дастгирӣ мекунанд мерасонам. омори Криштиану воқеан афсона аст: 842 гол ва 273 ассист. ин дар ҳолест ки 819 голро ӯ ба дарвозаи дастаи топ-3 чемпионат зад. барои чӣ бояд ӯро бос Месси муқоиса кунем? ӯ худаш яке аз беҳтаринҳо ва бузургтаринҳо дар футбол мебошад. магар ғолиб нашудан дар ҷоми ҷаҳон беҳтарин будани ӯро коста мекунад? Не, албатта, мунтахабҳо ин гапи дигар аст. сатҳи бозии мунтахабҳо хеле паст мебошад. ту маҷбурӣ бо футболбозони сатҳи пасту миёна дар як даста бошӣ. баъдан Роналдо бо Португалия дар ҷоми Аврупо Лигаи Миллатҳо чемпион шуд. ин ду ҷоиза дар таърихи Португалиё беҳтарин дастовардҳое мебошанд. сатҳу сифати ҳақиқиро Криш дар Лигаи Чемпионҳо нишон дод. ягон бор чунин набуд ки як футболбоз чунин мусобиқаи сатҳи баландро ба пуррагӣ аз худ кунад. ҳамдастаи ӯ Садио Мане хеле хушҳол аст ки чунин бозингар ҳамдастаи ӯст. Роналдо яке аз беҳтарин ва шояд беҳтарин футболбози ҷаҳон аст. ӯ кори маро дар хатти ҳуҷум хеле осон мекунад, гуфт Мане. акнун ин ду ҳамлагари машҳур бояд Ал-Насрро дар Лигаи Чемпионҳои Мамолики Араб қаҳрамон кунанд. ба ҳамин тамом бояд дидам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.